бузургии худро ҳис намекунӣ агарчи бузургӣ. инсон ҳамин қадар бахил аст ки ба бузургии ту иқрор шудан қувват надорад. аммо агар мурдӣ баъд оҳистаакат ба худ ё ба касе мегӯяд ӯ бузург буд. бо ҳамин суханони илҳомбахши нобиғаи баскетбол Майкл Ҷордан барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунем. коронавирус дар ҳаёти инсоният ҳамин қадар таъсире гузошт ки ногуфтанӣ. ҳама чиро тағйир дод бигӯем хато намекунем. бозиҳои лигаи чемпионҳо дигар мисли қабл баргузор намегардад. дар аврупо тасмим гирифтанд ки ҳамаи бозиҳои даври якчорниҳоӣ танҳо дар як мамлакат баргузор шавад. хулоси кор ҳамин ки дастаҳо пайҳам ҳар шаб бонавбат рақобат мекунанд дар як шаб як бозӣ. тасмими аслӣ ин аст ки бозиҳои даври мазкур дар шаҳри Лиссабони Португалия баргузор мешавад. рақобатҳо таҳти назорати ҷиддии табибон барпо мегардад. пойгоҳи иттилоотии BBC дирӯз протоколи тиббии бозиҳои мазкурро расонаӣ кард ва тибқи қарор маконҳои истироҳатӣ аз қабили соҳили баҳр, тарабхонаҳо ва дигар маконҳои дилхушӣ ба хотири бехатарии шаҳрвандону футболбозон баста мешаванд. футболбозон аз меҳмонхона дар ҳоле берун мешаванд ки бо мутасаддиён машварати пешакӣ карда бошанд. дар меҳмонхона футболбозон дар ҳуҷраҳои якнафара ё умуман якнафарӣ зиндагӣ мекунанд. хӯрокҳоро низ махсус одамон ба ҳар футболбоз алоҳида мебаранд. шустани либосҳо низ ҳамин хел. як рӯз пеш аз бозӣ ҳамаи футболбозон мавриди санҷиши тиббии махсус барои вируси корона қарор мегиранд. футбол дар ҳоле баргузор мегардад ки озмоиши тиббии футболбозон манфӣ бошад. барои футболбозон ба якдигар тақдим кардани пироҳан қатъиян манъ аст. хулас ин маҳдудиятҳое ҳаст ки дар даври якчорниҳоии лигаи чемпионҳо аз ҷониби созмони ҷаҳонии тандурустӣ қабул гардидааст ва ассотсиатсияи футболи аврупо онро иҷро мекунад. куинси промес собиқ футболбози дастаи спартак ва бозигари феълии дастаи аякси амстердам рӯзҳои наздик ба сафи артиши Микел Артета мепайвандад. яъне тибқи иттилои пойгоҳи хабарӣ зесан промес рӯзҳои наздик қарор аст ба дастаи Арсенал бипайвандад. гуфта мешавад ки сармураббии дастаи Арсенал Микел Артета аз мавсими гузашта ин трансферро пайгирӣ мекард ва тайёр буд ки бо дастаи Аякс дар ин маврид дар робита бошад. ҷониби ҳолландӣ мисле ки ба ин пешниҳод розиянд ва дар саҳифаи иҷтимоияшон навиштанд ки Промес ин пешниҳодро рад нахоҳад кард. ин гузариш ҳам ба манфиати худи Промес аст, ҳам ба манфиати Арсенал. хулас Промесро ин мавсим дар майдонҳои сабзи Англия хоҳем дид. Ларо Сетьен, писари сармураббии дастаи Барселона Кике Сетьен, дар саҳифаи инстаграми худ навореро пахш кард ки мухлисони дастаи каталониро безобита сохт. дар ин навор Ларо Сетьен назди тӯдаи говҳо меравад ва аз онҳо пурсон мешавад ки Барселона дар Лигаи чемпионҳо ғолиб мегардад. баъди наворро гузоштан ӯ зери он шаҳр навиштааст ки говҳо аниқ медонанд. чунки баъди суол додан онҳо бале гуфтанд. замоне ки Кике Сетьен сармураббии дастаи каталонӣ интихоб гардид, дар нишасти матбуотӣ чунин гуфта буд: ман дирӯз дар деҳа гов мечарондам, имрӯз беҳтарин футболбозони дунёро мураббигӣ мекунам. баъдан маълум шуд ки гов чарондан аз футбол тафовути калон дорад, чунки мавқеи аввалро дар рӯйхати Ла Лига ба душмани азалӣ тақдим кардан исботи гуфтаҳои болост. Карл Хайнц Руминиге раиси иҷроияи дастаи Бавария ба президенти ФИФА дар мавриди ҷоизаи тӯпи тиллоӣ дар робита буд ва аз лағв шудани ҷоизаи мазкур дар ин мавсим изҳори нигаронӣ кард. ман ба президенти ФИФА тавассути телефон дар алоқа будам ва онҳо дар мавриди супоридани ҷоизаи тӯпи тиллоӣ роҳҳои ҳал меҷӯянд. медонед барои чӣ Руминиге ин мавзӯъро зиёд мекушояд? ӯ раиси иҷроияи дастаи Бавария аст ва дастаи Мюнхенӣ имсол яке аз номзадҳои ҷиддӣ барои чемпионӣ дар Лигаи чемпионҳост. Роберт Левандовски, ҳамлагари полшагии дастаи Бавария, имсол беҳтарин мавсими худро мегузаронад ва дар бисёрголӣ ба ҳеҷ футболбоз муяссар нашуд ки бо ӯ сабқат намояд.
на Роналду, на Месси. Хулас онҳо имсол кӯшиш менамоянд ки ҷоизаи тӯби тиллоиро Левандовски бигирад. Рости гапро гӯям, агар Левандовски имсол меҳнат кард, бечора тақдири бадашро бинед ки имсол тӯби тиллоиро ба касе намедиҳанд. баъди мусобиқаи US Open дар Италия барои варзишгарон ба қавле ягон хел карантину парантин нест. инро сарвазири мамлакати Италия Ҷузеппе Конте гуфт. дар арафаи оғози мусобиқаи мазкур дар Италия гапу калочаҳо зиёд буд ки шояд теннисбозон ҳангоми вуруд ба Италия ба карантин фаро гирифта шаванд. имрӯз изҳороти сарвазир ҳамаро ҳайрон кард. ӯ гуфтааст ки варзишгаронро ба карантин набаред. танҳо ҷавоби озмоиши тиббӣ ки аз вуҷуд надоштани вирус дар вуҷуди варзишгарон кафолат диҳад бошад бас, дигар чизе лозим нест. хулас теннисбозони итолиёвӣ бе ягон маъмуният вориди ватанашон мешаванд. Саид Абдурахманов, менеҷери расмгари маҳбуби Русия Пётр Ян дар мавриди рақиб ва рақобати ояндаи Ян ҳарф зад. рақиби ояндаи Пётр Ян аллакай маълум шуд. ин варзишгар Алҷамен Стерлинг аз Амрико аст. менеҷер ҳамчунин гуфт ки аллакай маълум шуд ки Стерлинг рақиби мост, вале дар мавриди санаи баргузории рақобат мисле ки ҳеҷ гап нест. мо кӯшиш дорем ки ин рақобат дар Абу-Даби моҳи октябр баргузор шавад, гуфтааст Саид Абдурахманов, менеҷери Пётр Ян. Лионел Месси, футболбози дастаи Барселона, дар шаҳри Милани Италия хона харидааст. инро пойгоҳи иттилоотии Медиаспорт расонаӣ кард ва гуфт ки аллакай футболбоз хонаро харид ва ба наздикӣ бояд ҳуҷҷатҳо омода шаванд. гуфта мешавад ки хонаи ӯ дар қабати 37-уми бинои машҳур дар шаҳр бо номи Torre Solare аст. ин бинои зебо дар наздикии майдони Интер аст. акнун меоем сари мақсад. Месси барои чӣ дар Милан хона харид ва ин хона бояд дар назди майдони Интер бошад? худатон қазоват кунед. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.